дастаҳои хатлон ва клуби марказии варзиши артиш дар доираи бозиҳои даври 19-уми қисми дуюми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ бозии ҷолибу диданиро нишон доданд. ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри бохтар доир шуда бо ҳисоби 4-3 ба фоидаи мизбонон ба анҷом расид. нахуст дар дақиқаи 11 тоҳирҷон тағоизода ҳисобро боз кард. дери нагузашта нуриддин ҳамроҳ қулов голи дуюмро вориди дарвозаи клуби марказии варзиш артиш намуд. дар дақиқаи 17 хуршед тимур ҷураев ба як голи ҳарифон ҷавоб гуфт ва як дақиқа гузашта легионери артишиҳо Аллас Ҳамонгбет таносубро барқарор сохт. бо ҳамин ҳисоби 2-2 дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар лаҳзаҳои аввали нимаи дуюм Рустамҷон Кучкаров хатлонро ба пеш баровард. 10 дақиқа пас аз ин Комрон Иброҳимов ҳисобро 3-3 кард. хурсандии бошгоҳи шаҳри Душанбе дердавом накард. бо гузашти як дақиқаи дигар Тоҳирҷон Тағоизода аз як ҳолати мусоиди голзанӣ истифода бурда ба номаш дублро сабт намуд. ҳамин тариқ Тоҳирҷон Тағоизода дар ғалабаи дастааш саҳми бузург гузошта ба ин васила беҳтарин бозигари дидор эътироф гардид. пас аз ин пирӯзӣ бошгоҳи хатлон 31 имтиёз дарёфта мавқеи худро дар зинаи дуюми ҷадвали гурӯҳи А мустаҳкам намуд. дар бозии дигари қисми дуюми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи олӣ тимҳои Равшани шаҳри Кӯлов ва Хуҷанди шаҳри Хуҷанд андари майдони рақобат гардиданд. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир гардида бо ҳисоби 3-3 ба анҷом расид. аллакай дар дақиқаи 13-уми бозӣ ҳисоби рақобат кушода шуд. футболбози дастаи Хуҷанд Хушнудбек Бозоров ба задани гол даст ёфт ва тимашро ба пеш баровард. Шодиҷон Муродов аз ҳайати дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб дар дақиқаи 29 натиҷаро баробар сохт. бо ҳамин ҳисоби 1-1 дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар дақиқаи 50-уми қисми дуюми дидор дастаи Хуҷанд бо голи Ҷаҳонгир Эргашев ба пеш баромад. бо гузораи 4 дақиқа сарвони дастаи Равшан Абдуҳалим Боронов бо сар тӯбро вориди дарвозаи рақиб намуд ва ҳисоб 2-2 гардид. дар дақиқаи 82 Боронов аз партофти Инокент Коваси истифода намуда голи дуюми худ ва сеюми дастаашро вориди дарвозаи Хуҷанд намуд ва ҳисоби рақобат 3-2 гардид. дере нагузашта капитани дастаи Хуҷанд Ҷаҳонгир Эргашев натиҷаи рақобатро 3-3 намуд. дар нерӯсанҷии мазкур Ҷаҳонгир низ ба задани 2 гол мушарраф шуд. пас аз анҷоми 19 бозии дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб бо касби 29 хол дар мақоми сеюми ҷадвали умумии чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи олӣ қарор дорад. тими Хуҷанд бошад бо 28 имтиёз дар зинаи сеюм мавқеъ гирифтааст.